Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди турнири UFC 298 гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 298 баргузор гардид. биёед якҷоя тамошо мекунем. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, худи муҳорибаи рӯбарӯ хуб гузашт, аммо дар вақти пресс-конференсия Илия Топурия камарбанди Александр Волкановскийро дуздид. чӣ гуна ки ин корро чанд сол пеш Конор Макгрегор бо Жозе Альдо карда буд. Волкановский дар ин пресс-конференсия эълон карда гуфт ки дар турнири UFC 300 баромад кардан мехоҳад. чӣ гуна ки ман аллакай гуфтам, шояд ки ман турнири UFC 300-ро наҷот дода метавонам, гуфтааст Волкановский. Ана Топурия бошад дар ин суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод: ту ягон кор кардан наметавонӣ, чунки дар он вақт ту дар беморхона худро барқарор кардан мегирӣ. метавонӣ ба ман бовар кунӣ, гуфтааст Топурия. ҳамчунин аз Александр Волкановский пурсиданд ки дар турнири UFC 300 зидди кӣ ҷангидан мехоҳӣ. ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: айни замон дар вазни ним сабук ва сабук ягон кас нест, лекин мо вазни нимёна дорем ва ман 100% барои ин корро кардан тайёрам. агар ки ман осеб нагирам, ман аниқ тайёрам ки бо Леон Эдвардс муҳориба гузаронам, гуфтааст Волкановский. дӯстон, ба назар чунин мерасад гӯё ки Волкановский дар пушти рақиб нигоҳ карда истодааст ва ин кори хуб нест, чунки Илия Топурия ҷангвари хеле хатарнок аст. худи ҳозир Волкановский бояд ки танҳо дар фикри ӯ бошад, ана баъди муҳориба баъд метавонад ки дигар нақша созад. дар умум дӯстон, ҳар дуи онҳо, ҳам Волкановский ва ҳам Топурия ҷангварони сахтанд ва мо шуморо муҳорибаи беҳтарин интизор аст. ҳамчунин Дана Вайт оиди Илия Топурия ва боварии ӯ фикрҳои худро баён кард. метавонед ҳама гуна статистикаро гирифта бинед, кадом статистикае ки набошад, ва шумо мебинед ки Топурия ягон муҳорибаи калон гузаронидагӣ нест. ин аввалин таҷрибаи ӯ дар муҳорибаҳои калон мешавад. чӣ гуна зур ва хатарнок Илия набошад ҳам, ӯ бояд ки бисёр чизҳоро исбот кунад. вақте ки ту ҷангвари бебохтӣ ва вақте ки ту ба боло рафта истодаӣ, ту бояд ана ҳамин гуна фикр кунӣ ва ана ҳамин гуна рӯҳан ту бояд ки омода бошӣ. лекин мебинем ки рӯзҳои истироҳатӣ чӣ гап мешавад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, турнир аллакай шаби шанбе ба якшанбе, яъне шаби 17 ба 18 феврал баргузор мегардад ва мо дар телеграм канали худ ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. ва чӣ гуна ки дӯстон, дар аввали навор дидед, дар ин турнир боз Генри Сехудо баромад мекунад, ки рақиби ӯ Мераб Двалишвили мешавад. Сехудо гуфт ки агар дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас 100% карьераи худро ба анҷом мерасонад. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба байни Пауло Коста ва Роберт Уитакер баргузор мегардад ва Коста оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт: ман муддати дароз баромад карда натавонистам, лекин ман тавонистам ки ҳамаи осебҳои худро табобат карда ба ин ҷо ба муҳорибаҳо баргардум. рӯзи 18 феврал ман ин шахсро ба нокаут равон мекунам ва баъд ман барои камарбанд мерам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки Пауло Коста охирон муҳорибаи худро моҳи августи соли 2022 зидди Люк Рохол гузаронида ғалаба ба даст оварда буд. дар 6 соли охир, аз соли 2018 то соли 2024, Пауло 5 муҳориба гузаронидааст.
лекин акнун ният дорад ки Роберт Уитакерро шикаст дода бо чемпион Дрикус Дуплеси муҳориба гузаронад. Дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотона нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид хонобуду сарбаланд бошед.